ассалому алайкум падарону модарон бародарону хоҳарони гиромиқадр, бо шумо ҳастам ҳусайн нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Канали фикри шумо каме ҳам бошад, дар хизмати шумо ҳастем, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. бародарои азизу қадрдон, так хеле ки медонед мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. бародарои азиз, каме ҳам бошад дар хизмати шумо ҳастем. дар шаҳри Екатеринбург якчанд номид корҳо дорем. ба мо 10 нафар мардҳо, 10 нафар занҳо худохоҳ дар кор дар хлебзавод ва касое ки занҳое ки документ доранд, аз ботанический район автобус мегирад, мебарад, мебиёрад гостиница ба кор, меҳмонхона ба так кор аст хлебзавод. бародарои азиз, номераи мо WhatsApp мо дар зери навор мешавад. занги шумо интизор ҳастем. ҳамин навора поделиться кунед, шояд як хоҳар, як модар, як бародар ба ҷои кор таъмин мешавад, савобаш ба шумо низ мерасад. лайкотон назанед, канал бо подписатсия кунед. худохоҳ мо каме бошад дар хизмати шумо ҳастем. бародарои азиз, хизматрасонӣ Акои Сайфиддин, Акои Суроб, Акои Сорбон ба истифода баред. аз шаҳри Екатеринбург шумо бурда Қазоқистон бо хости Аллоҳ иншоаллоҳ соҳу саломат бо мебиёранд. телефон кунед, дар куҷое бошед, алё гӯед худохоҳ рафта шумо гирифта бо хости Аллоҳ бурда мебиёранд. ягон проблема доред, ягон душвориҳо ҳаст, савол тиҳед, ҷавоб метиҳанд, аз номи канали фикри шумо гап занед, тахфиф мекунанд. боз ки ҳамин бародаро рафтед омадед, биёед худохоҳ документотон ба мана ҳоҷи Кароматулло дар хизмати шумо ҳастанд. прописка мекунем, регистрация, перевод документ ва дигар хизматрасонӣ худохоҳ дар хизмати шумо ҳастем. авиакасса кор карда истода, занг занед, аз номи канали фикри шумо гап занед, худохоҳ тахфиф мекунанд. касое ки мақсад мехоҳанд даниёшона проверка кунанд, номерои WhatsApp дар зер навор мешавад, занг занед, худохоҳ дар хизмати шумо ҳастем. ҳар яке мо агар дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватани азимон Тоҷикистон бошем, дар фикри ободии якдигар бошем, худохоҳ обод мешавем. таҳассуб ободӣ, фақат бахилӣ накунем, якдигар ба ҳасуд нахӯрем. ҳама чизи беҷа ба бахилӣ, ҳасуд хӯрдан. дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободӣ бошем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, худтон эҳтиёт кунед. дуогӯи ватан монда бошед. ассалому алайкум.